Салом алейк ака. Ва алейкум салом. Бахшиш ака, чӣ пирсам, айрат гардондим? Пирс додар, чӣ хизмат буд? Конар чӣ боша, мара ягон суме додӣ, сумо магун кадам? Ҷон доштай, ина бародар се сомон дорам. Чӣ хеле ки меган, муъмин бародари муъминай. Худо ай зиёд кунад. Азор омад, гап нест. Алло, о та. Миги ба хонара дитанон биёр ки меҳмон омададу. Гап нест, ду дона? Майли. Ман ба падарам ваъда додам ки бояд хона дитанон барам. Не ки дар ҷебам ягон сум нест. Се сомон буд даву бародар додем. Намедонам чӣ кор кунам. Братишка, иҷа биё. Лабаяк братҷон да тавсерем ки ҳами ёзи ай ташкилӣ омадагием. Карочи ёзи ма як ҷо бирам. Метони ҳамин нонора бо худ бигирӣ, исроф нашаванд, чӣ хеле ки меган. Майли акаҷон, гап нест. Азор омад ака, зинда бош.